салом дӯстон, ба шабакаи мо Қурбони умр хуш омадед. Дӯстони азиз, ҳар як наворе ки мо мекунем, албатта шумо мебинеду баъдан ба маънояш сарфаҳм шуда фикри худро дар зери видео, яъне ки дар комментария менависед. Мо аз ин шод ҳастем. Дӯстони азиз, фаромӯш накунед ки мо аз пеши худ чизе намегӯем. Ҳар он чи ки ҳаст ҷустуҷӯ карда, пайдо карда ва бар шумо мерасонем. Шумо низ барои дигарон огоҳ шудан дар зери навори мо лайк гузоред, то ин ки дигарон бохабар шаванд. аҷабе нест. Пас аз ҳамаи шумо хоҳиш ҳамин аст ки ҳар як наворе ки мо мекунем ба маънояш гӯш диҳеду баъдан фикри худро нависед. зино яке аз бадтарин ва калонтарин гуноҳе дар дини мо ҳисобида мешавад. ғайр аз дини ислом, дар дини яҳудиён ва насрониён низ гуноҳи калон ҳисобида мешавад. худованд моро ба зино наздик шуданро манъ карданд, зеро ки ин хеле роҳи баде ҳаст ки оқибат моро ба ҷаҳаннам мебарад. албатта ба ин нигоҳ накарда барои зино ҳавас мекунем. аммо паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар чанде ҳадисҳо гуфтаанд ки шахсе ки зино кард ва тавба накарда аз дунё гузарад, дар охират ҳолаш хеле бад мешавад. астағфируллоҳ. албатта зино, вақте ки зино гуфтем, ҳар хел мешавад. зинои чашм мешавад, зино мешавад. ва айни замон боз ҳам чунин корҳо дар сомонаҳои иҷтимоӣ зиёд паҳн шуда истодааст. зиёд духтарон наворҳое мекунанд нисбати ҷалб кардани писарон. ин ҳам зино ҳисобида мешавад. зино 5 хел мешавад. агар аз ин 5 зино яктояшта карда бошему тавба накарда бошем, вой бар ҳоли мо. агар карда бошем, ҳоло фурсат ҳаст, зуд тавба кунем ва дубора ба ин кор даст назанем. ҳозир ин 5 зиноро мо ба шумо гуфта медиҳем. якум, хеле зиноҳи калоне ҳаст. зинои зане ки бар мо никоҳи онҳо ҳаром аст. масалан, папа хоҳар, модару хуштоманд ва зане ки шир дода бошад. паёмбарамон саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ҳадисе чунин гуфтаанд: шахсе ки бо марҳамила зино карда бошад, ба ҷаннат дохил намешавад. яъне ки ба ҳамон марҳамое ки ба худ тааллуқ дорад. дуввум, зане ки шавҳараш ба ҷанг рафта бошад. паёмбарамон гуфтанд: зане ки шавҳараш ба ҷанг рафта бошад, ӯ зан ба шумо мисли модар аст. пас ҳурмату эҳтиромашро ба ҷо оред. севум, зиное ки бо ҳамсоя мешавад. саҳобагон мегӯянд: зино аз сӯи худованд ва расулаш ҳаром карда шуд ва то қиёмат ҳаром мемонад. чорум, шахсоне ки оиладор ҳастанд ва боз даст ба зино мезананд. албатта сад афсӯс ки ҳаст баъзе шахсоне ки оила доранд, аммо боз мехоҳанд зино кунанд бо занҳои дигар. панҷум, ин зинои ҷавонҳое ҳаст ки ҳоло оиладор нашудаанд. албатта мо медонем бисёре ҷавонҳо оиладор нашуданд, аммо то оиладор шуданашон бисёр зино мекунанд ва пас аз оиладор шудан ҳам ба ин кор албатта даст мезананд. ва ҳар он чизе ки худованд неъмати бузурге бар шумо медиҳад, ин зан аст, фарзанд аст. кӯшиш кунед ки аввалан ин корро накунед. вақте ки кардед, зан ними имони шумо мешавад. чашм ба дигарон не, балки бо зани худ кард. агар шахсе аз ин 5 зино
وقتی کرده باشد و توبه نکرده از دنیا گذشته باشد. وای بر حالش.